хай нигоҳ кунед духтарако, боз ҳам ипеки топови трендови ёфтум тона. Гила бинен чӣ хел хушрӯчая Евростил. Аҷоибот мебия киртада ина марамат каседа дар кораи бу мавзи расветкошам шумода нишон метим. Нархш ку дастрасай тамошобино ҳамин намудо ягон ҷода ин нарх нестай, лекин шумо метавонед дар янҷа харидорӣ кунед. Фақат доставка доранд 280 сомон тамошобино бовар мекунед 280 сомон. ҳамин интихоб кунед ҷошда бурда шумода расонанд. Манаи расветкошай хай расветкора денач хушрӯай ишаишта фасонай марамат нарх ку нархи беҳтаринай. Мана аз наздик бо ма расветкоша шумода нишон тим. Коричневый дора, серый дора, и цветай, и на фиолетовый, саусчай, сиёҳай. Ина бояд цвети фасони дигаяй. Расветко, ҳамаш расветкои хадавой. Фақат интихоб кунен бурда расонантона. Ина духтаро, нигоҳ кунен. Ина миёям ипекан, гули хушрӯи фасони вои ма гуфтигапо. Ина миям нархшам хеле 280 сомон. Манаи гулшам ҳастай. Диден чӣ хел гулош фасонай. Бовар кунен ипекошон ҳамаш ипекои оригинал, ҳамаш рангои хадавой, гулои фасон. Марҳамат фақат интихоб кунен шумо бурда шумода дар равакак расонанд. Бовар кунен нархҳои беҳтарин кати додестиян. Ина фақат интихоб кунен бурда расонантонана. Гулмайда мехоҳен, гулмайда доранд. Гулкалон дар курай, гулкалон доранд. Хулас тамоми намуди ипекошон ипекои хадавои фасони нами оригиналояй. Интихоб кунен. Ира бинен хушрӯгиша духтаро. Ишаишта фасон нарх ку нархи беҳтарин. ипекои фасон духтарако марҳамат гули новинка. Як боракак бинен шумо аҷоибот хушрӯвай. Ҳам сангош оригиналай, ҳам расветкош хушрӯвай, ҳам гулша бинен чӣ хел аҷоиботай танада беҳад хушрӯ метова. Мана марҳамат каседа дар кора интихоб кунед доставкатон мекунанд. Нархи беҳтарин 350 сом не акция кати 280 сомон духтаро. Интихоб кунед бурда шумо дар расонанд. Манай гула бинен охе светли бисёриё мехоҳанд. Мана светлиша бинен ҳамаш сангчоошон Сваровски шишагии тозаяй. Расветко топови расветкои фасонанд. Туи марако духтаро материалои арзон мепирсен. Ина марҳамат ман шумода материалои арзон ёфтагиам беҳад нархошон дастраси хушрӯвай насанча доранд. Каседа дар корай марҳамат нархиш медонен чанд сомон. Як либоси 65 сомонай. Доставка аз ду либос болояй. Мана 65 сомон однотонный барашка. Ина ваёшам ҳастай диден, вариантушам ҳастай диден. Исангшам будай, занҷабилакшам будай. Хулоса шумо интихоб кунед. Шумо дамқои материалои арзон дар кор боша нависен, бо дигароша расмоша мепартоянд. 65 сомон я либос, доставка аз ду либос боло.